Ассалому алайкум ёру дӯстон муҳтарам ҳаводории канал. Баъди шумо чоршанбе бозори якум участка имрӯза бошад 26 апрели 2023. Ҳамин моҳи мубораки апрелам баромада бурафт дӯсто. Бо моҳи май медорад. Аллакай сезони майёфта дӯсто ба кӯҳу даман чархзанӣ мебаранд дӯсто. Имрӯз бошад рубли русӣ баробараш ба 133 сомонӣ. Инҷа бошонима хубе созед коро зора. Боло бошад барои шумо аз нарх навоҳои бозор як дида мекунем. Имрӯз каме барвақттар омадам нисбати бозори гузашта, то ин ки бубинем ки чӣ гапу кор аст дар бозор дӯсто. Савдо мекунед ҳамин ҳам 1000 дӯсто. Майдачара 9000 гуфтодиам дӯсто. Воқеан бухачи базе буд. 9000 боло савдо мешад дӯсто. Ҳа савдо шуд. Савдо шуд? 91 савдо шуд дӯсто. Бухачи 91 савдо шуд дӯсто. Ани бухачи 65 савдо шуд. Кило. Ало Фармон Қурбон? Инам Фармон. Бобои Фармон Қурбон. Аввал гуфтам онед ин бачаро мебинад. Бачаи Фармон Қурбон. Фармон Қурбон ба салом мегӯяд бача. Ина 20 кардааст. 20 кардааст. Дӯстон қир 20 кардааст дӯстон. Ин бача бачаи Фармон Қурбон. Ин диса кун низна ту бо. Ин чанд шуд бошиде? Ҳеч намегунде ки 25000 недосод яна. Ана. Воқи гладиатор буда ин. 25000 аш. Гӯшт боле тарозу гуфтан 65 мегирам. 65 савдо шуда, 68 мехармаш. Ҳазрат ҳам савдо шуда. Ман 75 сом гӯшт мехарам. Ман 70 гӯшт мехарам. Угран буқои калон кам ё ин ки барвақт бошад. Ни 14.5 кас. 14500 сомонӣ намудаш. 14500 ашкариан надодям. Намудаш аз охир бошад. Ин 12.5 кас соҳибаш наметиҳад. Ин саршиви савдода 12.5. Сад кам 10000 кас сад кам 10000 барои нигоҳ доштан. Значит, ино ҳарчи дархош қариб ки як хела, чунки ҳарчиам як андоза дорад. Ҳарчиам не шумо? Виш чанд карам? Ниш 77. Инора ҳарчи 20500 сомонӣ кардан андар якдигар. Ҳарчиам як андоза бухачаи базе барои нигоҳ доштан. боқини шумо نه. ани ғуноҷи худ дикам фармон қурғон чанд шуд? 58 кар аст дӯстон. 5800 сомонӣ. خدای چند گرم؟ نموندش از آخر باشه. قصر بود است دوستان. چند شدی بو قچه؟ 7000 سомонӣ. 7000 сомонӣ кар аст нархш бозор. То ҳол ростигап говҳо нав омада истодааст. Муродбек чанд шуди ғуноҷин? Ғуноҷини базеб будааст, соҳибаш не. Аво чанд гуфтадан байтона? 47 кардам. 4700 кардааст. Нархи бозор 4700 сомонӣ. 4500 ғуноҷинча бозор нархи 4500 сомонӣ. Намундаш аст. چند است؟ قپیدن چند گفتن؟ 4.5 4500 سомонӣ кард. Ани ғуноҷини қисера 8000 8000 8000 сомонӣ. Хеле бузург. Гови очабача панҷум гусола 13.5 кард аст. Бозор 14 литр шираш будааст. Телефонҳо барои тамос харидори ин гов 624 0706 0706 метавонед занг занед харидор кунед. Тақрибан панҷум гусола шояд дӯст. 14 литр шираш буд кафил аст. 85 каса ина дорога буд аст аз сементал. 8500. Бухачи безе будаст, леки тол бозор пеши ин наомада. Тол бозор пешаш ба наомада. Бухачир чанд шуд бозор? 5600 сомонӣ дӯстон. 5600 сомонӣ. Эй, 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 эй. Маълум худ чанд шуд? 38 кардем. Ғуноҷина я? 3800 кардем. Ғуноҷинча. Инҷа территорияи шӯхо буда. Ани 10000 кард духтара дӯстон. Калла боқӣ кал 10000 сомонӣ. چندش کردی؟ 10000. میا دلاده. من دو تا غناجینچه رو بازار هر دوش 5500 سомонӣ кард аст дӯстон. 5500 сомонӣ. مجیب بخچه بزیب چند کر بازو؟ اکو؟ نو دروازه هیچ که هیچ. Чанд ши худо хоҳ? 4,5 ҳазор сомон буқачи сиёҳ. Чиро бозор 2100 сомони буқачи будааст, бахшиш 2100 сомониш кард буқачи. Каме хароб будааст. Ту гусолача ҳардуши 4000 кард, 2000 4000 сомонӣ кард. Ина сғирая, бочаҳошон мурдагия. Чаро ҳардуш сағира дугуна? Дугуна зоид ё ҳар ина очаҳошо отдельно отдельно? Бо гусол нав гирифте? Ахтам чӣ? Бо харчи ба ҷои чанд шуд? 3650 сомонӣ кард. Надосо дӯстон. Ғуноҷим буда. Ғуноҷим буда дӯстон. Ман хелам буқача, буқачи гӯям ҳо мегӯ. Ман просто норозӣ диям оли. Ин очи бача? Не, ин нисфу ҳа. Ви чанд кама? Намедонам. Ин як кас мегирад. Мегирад, чӣ намегирад? Соҳиби гов ҳамина? Азра ин чанд карам? Баба нарай. Мода я надаш. Дуто ғуножим. Ҳардуша 8000 казанаги 4000 сомонӣ. Аз тарафи офтоб будааст, каме бенур тасудааст. 8000 ман. Ҳардуши 5000 кас аз бозор мусулмон. Ҳардуши 5000 кас. Яташ нара, яташ мода. 5200 кас аз бозор мана. Соҳибаш негуфта неки 5200 ба. Ин намудаш аз охираш мана. Каме пушташ паҳнтар будааст. Каме 5200. Ин ғуноҷин чанд шуд ҳоҷӣ? Ё пурсида будам ту? 4800 кас будааст ғуноҷин. 4800. Гови очи бач чанд шуд? Ака Абдулвоҳид чанд шуд? 6200? 8200 сомонӣ кардам. Очи бача, бачаш мода. Чандум зоиша? Ки ҳафтум зоишаш бошад, а? Чӣ шир дорад? Шиб сара 6 литр дорад. Ин гова буғузая? 6.5. Чанд моҳунаш маълум не, ки 6.5 кас аст бозор. Намудаш аз охираш. Чӣ шир дорад? Шир. 6-7 литр гарант шир доштааст. Рақами телефон? Рақами телефон як бор дигӯе? 982 09 9979 ҳа? Метавонед занг зада харидорӣ кунед дӯсто. Ассалому алайкум. Ин очи бача чандум зоиша? Ҷудо? Ин очи чанд? Усолиш 32. Ха очи чӣ кардагӣ набудям? Бачаши 32 кардам дӯсто. 3200 сомонӣ. 20000. 6200 гусолаш нарак буда. 4 литр шир дӯст. 4 та шираш дӯст. 6200 кардиан ё ки? Хош, ҳама қашқариам надодам. Очи бача чанд шуд? 6,5 ҳазор бачаш мода. Шираш 5 литр гаранташ қати 5 литр шир дошта дӯстон. 7800 сомонӣ очи бача. Дуюм зоиш бачаш нар 6 литр шираш буд. Кафолат ки ғуноҷин калгов чанд шуд? Ки май кард? Чамо бугуза? Мунка савдо кард? 7000 сомон. 7 моҳ бугуз. 7 моҳ бугуз 7000 сомон. Дубел буда дӯстон. ما این پیش 36 کرده یا دیدید؟ من که دیدم 82 کرده دوستان. نه 87 87 بخشش 87 درصد دو ماه بغض دست میگوید نه که گنده به زیر بوده. این نف درونده شما قپیدید. نه نه کهنه شو شما سودا کنید. چه آدم سودا کرد. سودا خدا. من 82 گفتم. 82 87 گفتم 82 کردم. سلام علیکم. چند شده چه بچه؟ چه شیر داره؟ 10 لیتر شیر 11,5 هزار. چندین زایشه؟ پنجم یا ششم زایش بوده. بچهش موده من. الو شیرش چند گفته؟ شیرش 10 لیتر. رقم تلفن 858 65 50 میتونید زنگ زنید خریداری کنید. اما خیلی نغمه نغماتش نیست. دوستان خیلی این نمودش انداخته باشه دوستان. و نغز برای طولگیری نغزه. یعنی گو صاحبش 8000 میگه. جای پول گروش 8 گفته است. تقریبا یک سیم زایش. بچهش موده. شیرش 7 لیتر. رقمو برای تماس 794 63 33 میتونه زنگ زنه دوستو. اما خیلی عیبش نیست، پروستا پول در سیم زایش ما نموده شده. 7,5 هزار پسدیان قصر قصر 7,5 هزار. موجینی قصری کلون است 7,5 کس. 10,5 هزار کسان گاوی 8 ماه بغوزه. پیش از این بغوزیش میگن 10 لیتر شیرش کفیل بوده است دوستان. اکا رقم تلفنتون میگویی؟ گوی اوچ بچه ما یک رفته میپرسم از نزدیک ببینیم که چندش گفته است. این اوچ بچه 10,000 سودا شده دوستان. بچهش نه 10,000 سودا شده. 8600 نرخ کسادن. بغوز بود از نوجینی بغوز 8700. نه 87 کسادن. بغوز هم 87. 10500 касан гова буғуза. Наздик аст. Даҳ чӣ қашқар садан? 10 с чем-то. Ани қушқорбарор 2000 карсодааст андар якдигар. Ҳамин 6 барор 2400 карсодан дӯстон. Ҳамаш қушқорбара. Бисёр дорем. Бисёр дорем. Ё рақами телефон 825 2505 2505 метавонед занг зада харидорӣ кунед аз ҳамин гуна қушқорбарои зебо. 47 карян. Қушқораи бизеб чанди шуда? Бозор 3500 сомонӣ кардааст. Дута ҳар душа? Ин якумаш, инаш дуюмаш. 17.5 кардааст. 1750 сомонӣ шохо шуда калон калон. Модуш 1150 кардааст. 3400. Ҳамаш чанд? Қушқорбарор ҳамаш 1.5 кардааст. Эрабон ин сир буд ки ташмил кард. Ин яшмарым бия омаш кунам. Ҳамаш 1.5 Ин қушқорбара ва барачаи модара тақрибан 1200 кардааст бозор. Тақрибан 13 адад ҳастанд. Бозор 1200 кардааст. 792 74 20 дӯсто метавонед занг занед. Ҳамаш хел сета мода дорад, 10таш на. Ин қушқорбарор ҳамаша андар якдигар ҳазори не ки ба чакана гӯем якта якта фурӯш 1100 шум карданд дӯстон. Ҳамин бозор ҳамин сезон мавсими барачо тақрибан ҳамин нарх 1100 бо хел ба зебош 1.5 ҳар хел. Қушқор пойдигари 1068 кардааст дӯстон. Думбош дар якдигар. Бача бозор 2100 кардааст. Бачаш мода? Нар бара будааст. Қушқорчаро бозор 3300 кардааст. Тарошидагӣ Тӯли меҳроб. Тӯле меҳроб хор хӯрда гаштагӣ. Хори дорагӣ. 1650 сомонӣ дута барачаи мода. Ин буз ширӣ будааст. 2000 сомонаш кардааст. Бозор буғуз будааст. Чанд моҳа? Намедонам чанд моҳа, буғуз Ин худтон Ин зоидагия? Чӣ фаҳмиде? Ҳазору сад сом. Ҳардуш 1100 сом. 550. Қишқо. Нархош арзон гуфтанд. Чӣ? 16 харидем. Харидета? 1600 қишқор харидем барои қурбония. Мани Бухачир бозор 6400 караст. Первоначальный нархаш гӯем чёрный пёстрый тоза. Шатазанӣ вяш нест. Инош чӣ? Инош чӣ? Ҳардуш 5,5 ҳазор мода, 5,5 ҳазор каси модора. Андар якдигар 5,5 ҳазор. Чёрный пёстрый. Ана қишқор 3000 кас 3000 сом. Хаймо дӯсто, барои шумо аз нарху навои бозори якум участка навор гирифтам. Агар видео барои шумо писанд ояд, ҳатман фикру андешаи неки худро дар комментариҳо мегузоред дӯсто. Ҳар боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Говотон ягон ташкисал нашаваду аз он гову молае мехаред, Худованд барои шумо баракат диҳад. Ҳар куҷое биравам, бӯи ту дар димоғам. Шашликаи Боботоир. Марҳамат не дӯсто. Я зан рақами ҳаму вай намегӯе? Рақами буза.